пеш аз барномаро сар кардан мехоҳам як хабари хиша барои шумо расонам бачаҳако. Компанияи Сатурн онлайн аксияи нав аз 1 декабр то 31 декабр подключения кардани интернет барои шумо бепул мешавад ва агар шумо ягон братантона дар ин аксия барен шуморо 20% скидка мекунанд ва нархҳои интернет аз 60 сомон сар мешаванд. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак шурӯъ мекунем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ва алейкум ассалом, ман Мейлен Репстарс. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? аввалин саволи мо чунин аст. кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? шаниқ намедонам. Чие ку яхи бози. хоккей? Не, хоккей яхи набоша. ҳам лижаронӣ ҳам дар ях чияям. тирпаронӣ аз винтовка. кадом намуди варзиш дар бар мегирад? ҳам лижаронӣ, ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро. намедонед? Не. мутаассифона ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият хоҳонем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. салом алейкум, номи ман Рамазон. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? аввалин саволи мо чунин аст. оё занҳо дар муҳорибаи ҷаҳиш аз трамплин иштирок карда метавонанд? метавонанд. ин ҷавоби шумо аст. бале. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? ин варзиш ҳама медонам чӣ варзиш ай, номша намедонам. ҷавоб гардонида наметавонед? Не. мутаассифона ба саволи навбатии мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ва алейкум салом, ислом. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? аввалин саволи мо чунин аст. кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? варзиши банитон ё бойтон ҳам хали буда номуш. ин ҷавоби шумо аст. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. салом алейкум, номан Ғайрат мебошад. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? бале. аввалин саволи мо чунин аст. дар тими волейбол чӣ қадар бозингарон иштирок мекунанд? 13 нафар, як нафар судя, 6 нафари. ин ҷавоби шумо аст. бале. боварӣ доред? боварӣ дорем. 13 нафар. шуморо табрик мекунем. ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? номи варзиш? бале. тирпаронӣ ва лижаронӣ. варзиши ҳавоӣ буд. ба варзиши сабук як набудаш, боз варзиши ҳавоӣ мешавад. варзиши сабук. дар ҳаво лижа меронанд? не, як лижаронӣ бо ба ҳаво чӣ мешавад? варзиши сабук. ҷавоби шумо? бале. варзиши сабук. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ба дуюм саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи мо ягон гуфтанӣ дошта бошед марҳамат. барномаи хеле хуб аст. ман фақат ин барномаро тамошо мекунам. чуноне ки мегӯяд ман барнома баленчики ҳамин барнома ҳастам ва номи шумо Ноз мебошад. бисёр дидагӣ будем дар барнома. раҳмати калом барнома. ташаккури зиёд ба шумо муваффақият. ин буд барномаи имрӯзаи мо. ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва дар зери комментарияҳо ба рақамҳо
муроҷиат карда 20 сомонӣ кор кунед. Хайр.